Инак давом медиҳем барномаи Қандата занро. Афсӯс, ки амаки таксист розӣ нашуданд. Хай, ҳеҷ гап не, меоем. Ҳозир дар ҳамин нишастгоҳ кане як пурсем. Барномаи Қандата зан. Ассалому алайкум. Алейкум барсалом. Шумо дурустме? Дуруст. Мо аз телевизиони Салом, барномаи Қандата зан. Хеле хубай. Агар розӣ бошедон, агар як шарт агар бозӣ мекунем, агар розӣ бошедон, барномаи Қандата занба шарт бозӣ мекунем. Чӣ шарт будааст? Розими шумо? Надонам, бинам аввал, мисол, ягон шарти вай бошад, чӣ мегӯянд, ягон шарти осон бошад, албатта, майли, мо розӣ. Агу шарти пул кор кардан осон не. Мо агар шарти моя агар иҷро кунед, мо барои шумо пул медиҳем, агар натонед, ага не. Шуд. Ама ҳаракат кардам. Гап нест. Розим шумо? Мобайни як дақиқа шумо тухми хомро, панҷта тухми хомро ҳамаша шикаста ҳуб мекашид. Як дақиқа? Мобайни як дақиқа панҷта тухми хомро мо ба шумо 10 сомон медиҳем. Не. 20 сомон, 20 сомон медиҳам. Панҷта қиин, панҷта қиин. Панҷта чӣ қиин? Тухми калон не, тухми мурғ, яъне шутурмурғ не. Панҷта тухми мурғ мобайни як дақиқа, тухми хом ҳамту мешканид, мебаравад ва ҳеҷ гап не. 20 сомон медиҳам аз барномаи қанд, аз Қандата зан. Ҳамту нишасти, 20 сомон кор кардан, бо ҳам тухма хӯрда, бо шиками сер е нағз неме? Панҷта охи камтар мушкил мумкин хӯрданаш бошад. Хай, ин аллакай мо шарт басосим мо. Ха, биё, я папи. Аҳа, бана, номатон чӣ? Гулнисо. Гулнисо апа, мобайни, мана, Гулнисо апа, мобайни як дақиқа панҷта тухмро барои 20 сомонӣ ҳозир мехӯранд. Ҳоли истомат тост, ман намедонам чӣ хел карда мехӯред, лекин не. Не, аку вайда, масалан. Дарунаша мехӯред. Ҳоли, ҳоли не, ҳоли не, ман то се мешуморам, вақта мемонем. Як дақиқа агар ҳамаша хӯрӣ, не, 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 пӯст кардам не, ин хоме. Медон. Тухми хом худатон мегира, ҳам ту гирифта додам, ёрдам мекунам. Шуд. Майлашми? Як, ду, не, не, як минут, як дақиқа. Шарт, шарти маро иҷро кунед, пул мегиред. 20 сомонӣ осон не кор кардан. Як, ду, се, рафтем. Ина мешканем. 5 сония бурад. Офарин, офарин. Ҳамаша, ҳамаша мана меношид, ҳамаша меношид. 15 сония бурад. Дастгирӣ, чақон, чақон. 20 сония бурад, 20 сония бурад, 25 сония, аллакай 30 сония бурад. Фишнатиё. Мана, мана, бинед, дасти ман соат. Ҳамаша, ҳамаша зардиҳошам мехӯрдеги. Ман ҳамаша мебинам. Агар дунашанда бошад, шарт иҷро не. 45 сония. Тез, тез, чақон, чақон. 50 сония бурад, 50 сония бурад, 55 сония бурад, 58 сония бурад. Балаш, 10 сония ба шумо медиҳем. Балаш, аз шарт баромадан. Қандатон назанед, апаҷон. Аз телевизиони Салом, аз барномаи Қандата зан. Мани шарти мо ҳамин буд, ки 20 сомонӣ, мана, аз номи ман, мана, шумурда гиред. Чӣ гуфтаниҳо доред, апаҷон? Аку ман якум бор хеле барода иштирок кардам, ман намедонам, худам да ҳаяҷонзода вале. Не, чӣ гуфтаниҳо доред барои телевизиони Салом, барои барномаи Қандата зан, барои шаҳрвандони Суғд вилоятӣ? Барои шаҳрвандони Суғд, масалан, хеле барномаҳо хеле, масалан, зиёд шава бо масалан, сатҳи ҷавонон, масалан, нисбати тамошои ҳамин вай. Ҳамин барноматон хеле зиёдтар мешавад ва мухлисошам хеле зиёд мешавад. Ҳама, аз ҷумла, масалан, вая ҳамин программа тамошоро мекунам, аз хотири худам, ки масалан иштирок кардам, кар тамошо мекунам. Саломат бошед. Кадом сурудро дархост кардан доред? Ака, барои ман ҳама суруд писанда. Афзалшо шадӣ аслан бисёртар. Кадом сурудашон? Вай, ҳамин бисёр ман на самом деле «Ҷавонӣ рафт» бисёр гӯш мекунем. Қандатона занед.